салом алейкум мардум. Ина наконец-то омад аму рӯзе ки шумо постоянно мепурсидед. Аксияи казанкабоб дар қурутобхонаи Исмоил Тоҷик аз рӯзи 24 ноябр то рӯзи 1 декабр аксияи казанкабоб давом мекунад. Нигоҳ кунед. Як порс казанкабоб ним танон 1 чойник чой мехӯрӣ, 10 чойник чой мехӯрӣ, 20 чойник чой мехӯрӣ ва иш беҳисоб 300 рубл. Нигоҳ кунем бародари азиз, казанкабоб худаш тоқа 400 рублай, 20 рубли дига нонаш меша 30 рубли дига чойш. Ҳамаги ами аксияи мо 450 сумай, мо ҳамина 150 сум скидка кардем, 150 рубл скидка кардем тӯли як ҳафта. Ҳамаи шуморо интизорем бародарои азиз, марҳамат кунем, биёин аксияи казанкабобда иштирок кунем. Фарқ надорад чанд кас. Бародарои азиз, ягон дераждени дорӣ ё ягон корпоратив дорӣ ё ки қати ҷурот, қати ҳамсинфот шиштани пешакӣ дар рақамҳои рӯи экран буда зан зан. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебуро рақамҳои ҳами корхонаи хидмонаи авиакасаи Исмоил Тоҷик ам дар ҳамин рақам метавонед зан занед. Ҳиҷомаро ам дорем бародаро, метавонед дар ҳамин рақам зан занед ва инчунин барои ҷо резерв кардан ам метавонед дар ҳамин рақам зан занед. WhatsApp-ам рӯтон мекавсист. ҳиҷомаи Исмоил Тоҷик аз соати 9:00 то соатҳои 12, 1, 2, 3 шава кор мекунад. Фитобочка, массаҷ, ҳиҷома ва як коробка банка ҳамаш 2000 рубл. Бародари азиз, ами сачоқта пуштора ки хона да я баняк я душ ки штоби тоза приятна боши, биё марҳамат ҳиҷома гир. Хеле нархнаво хати ҳиҷома ози дар ҳиҷо нест. 2000 рубл да ҳам массаҷ, бо як намуд массаҷ не 2-3 намуд массаҷ. Ҳам фитобочка, ҳам гуфтию гапо ҳиҷома, хунгириш, ҳам банкаш, ҳамаш дар дарини ҳамин 2000. Бо чӣ хеле кунам? Гӯшти тозаи ҳалол. Нигоҳ кунед, ҳам гӯшти говай, ҳам гӯшти гӯспан. Ниҷада думбаи гӯспан. Иҷо омадаги думбара гуфтию гапо чӣ меган на? Капчониш ҳам хабамаза ки ман мехӯрам. Ва инчунин бародарои азиз, ҳасибо чанд намуд ҳасибо дар инҷа ҳастанд. Нигоҳ кунед. Амин рақамҳои рӯи экран будагида занг мезанӣ, агар омада рам натонӣ, занг мезанӣ мегӣ бародар манда 5 кило гӯшт ё 10 кило гӯшт. Мезанан Яндекс қати ҳамун даставкаш чанд сум пуле меша мегиран, роҳид мекунан мери. Фақат барои мардуми Дрим Питераи гап. Ва инчунин бародарои азиз, дар инҷа мо дорем китоби Қуръон, ҷойнамоз, чанд намуд дорувои табобатӣ, электрони тасбиҳҳо дорем, тоқӣ. Ва инчунин бародарои азиз, дар инҷа эпидеми паставу ина дорувои табобатӣ, дар инҷа сиёдона, шампуни тричап ва боз нигоҳ кунед дар ин тараф боша писта, бодом, чомағз, мағзу мавизу гуфтию ҳамин чизе ки дар ҳамин корхона дидем даставка дорад. Бачаҳое ки дар стройка кор мекунем, бачаҳое ки аймо дурен, яке дилтон гуфтию гапо казанкабоб мекаша ё ки яке гӯшт мефоратона, гӯшти гӯспан, гӯшти гов, занг зан дар ҳамин рақамҳо мегирад, мошин мебарад, дар ҳамин дари хонатон дар дастон метиҳад, даставка мекунад. 10 порс ҳам гирем, даставка мекунем, 100 порс ҳам гирем, даставка дорем. Ина рақамҳои WhatsApp. Дорогие друзья, приходите к нам, тут действительно храм Пловхауса, Железноводская улица 68 ждет вас. Прекрасная реклама, прекрасный дом, прекрасный аквариум, прекрасная готовка. Просто великолепный храм Плова. Великолепно готовят. Метро Приморская. Метро Приморская, пожалуйста. И чуть-чуть от бургер. 20 минут, 20 секунд. И, пожалуйста, адреси корхонаи мо Санкт-Петербург, метро Приморский, ден истарагу метро то. Она метро Приморский, ина Железноводский 68, ина қурутобхонаи Исмоил Тоҷик. Якум этаж Пловхаус, подвал боша қурутобхонаи Исмоил Тоҷик. Аксия я ҳафта давом мекуна. Ҳамаи шуморо интизорам. Нигоҳ кунем бародаро, инҷа парковкаи бепулам ҳастай. Мошинотона метавонем биёрен дар инҷа монен 100, 200, 1 моҳ, 2 моҳ ё 1 солам ки беста бепул места дар ҳаминҷа. Ҳаматона интизорам. Я бор нишонте. Ин имиҷа бародарои азиз, ҳамаш ҷои тоҷикои худмонанд. Ҳаматона интизорем.